дар шаҳри Кӯлоб як одат аст ки баъзе аз афродро вобаста ба хислат ё касбаш лақаб мемонанд. Масалан, навозандаеро фалонии таблагнавоз ё думбранавоз мегӯянд. Олим Шокирӣ шояд ин баҳор зеботарин лақабро бигирад ва ӯро олими гулфурӯш ном бибаранд, чун ӯ дар Кӯлоб дар яке аз шаҳрҳои бузургтарини Тоҷикистон бори аввал аст ки дӯкони гулфурӯшӣ боз кардааст. пайдо мекардем мози бошад дар шаҳри Кӯлоб барои худамон ки барои ободии шаҳри Кӯлоб амиро эълон кардем ки мисол дигар заҳмат накашанд ва дигар ҷо муроҷиат накунанд, аз ҳаминҷо омада харидорӣ кунанд. Наврӯз тасодуфӣ дӯкони гулфурӯшии олимро дид ва барои ҳамсараш гул мехарад. Пеш дар рӯзҳои ҷашнӣ барои ҳамсараш аз дигар ҷой гул меовард. Дар Кӯлоб набуд росия ва аз душанбе гул мехарадем ва як рӯз заказ мекардем 56 сомон меравадем. боз тавассути шиносу ва наинҳо. ин ки чаро дар яке аз бузургтарин шаҳрҳои Тоҷикистон то ин вақт дӯкони гулфурӯшӣ ва фарҳанги гулфурӯшӣ набуд, сабаб дорад. Мардуми Кӯлоб дар хонаҳояшон гул мепарвариданд ва ё аз пуштаҳо чида ҳадия мекарданд. Тилобобоев яке аз бунёдгузорони боғи ботаникӣ дар Кӯлоб аст ки дар соли 1985 асри гузашта бунёд ёфтааст. Баъди 2 соли бунёди боғ дар маркази Кӯлоб як дӯкони гулфурӯшӣ боз кардааст, вале дер напоид. дар онҷа давоми 2 моҳ гул баровардем. мутаассифона касе ҳатто як нафарам гул нагирифт. ва ин барои мо ки дар он давра ҳолати иқтисодимон хеле ва хеле паст буд, моро водор кард ки дигар аз ин кор даст кашем. баъдан боғи ботаникӣ ба маконе табдил ёфт ки мардум омада гул мебурданд. Тилобобоев мегӯяд, азбаски ҳадия додани гул фарҳанги хуб аст, гулро ба мардум ройгон медоданд. касе ки як маротиба дастаи гуле ба модари худ ё ки ба завҷаи худ тақдим мекунад, ҳеҷ вақт ба роҳи бад ба кори бад даст намезанад. бо гузашти замон завқҳо ҳам тағйир карданд ва талабот ба гулу зиёд шудааст. олим мегӯяд, бовар дорад ки дӯконаш бемизоҷ намемонад. ӯ гулҳоро аз Душанбе меорад. Як дона гули садбарг дар дӯкони олим 20 сомонӣ нарх дорад. харидорӣ аст, миям мебинанд, як хелиш миям мебинад ки дар як дӯкони гулфурӯшӣ айрон мешавам, гали зинда ё ки гали чиз миям меқапам, мебинад ки гали зинда мисол ҳамаш ҳаста. иншоалло мо бо дар оянда кӯшиш мекунем ки дигар намуди гулҳоро дастрасӣ кунем ва пешниҳоди ҳамин халқ кунем. ба назар мерасад ки ташаббуси олим ба ҷавонони шаҳри Кӯлоб писанд омадааст. дар рӯзи 8 март рӯзи модарон аст. ба модарам мисол фармоиш медам, аз шаҳри Душанбе меовардан, чӣ хеле дар ҷо мебинед гулҳо ҳастанд, ҳаминҷа насиб боша рӯзи 8 март ба модарам як дастагули зебо да тақдим мекунам. ва аз ҳамон дӯкони гулфурӯшӣ ки дар маркази шаҳри Кӯлоб боз шудааст.